Yo, Umar MC Kuloptun Orzuyma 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 Ай кудаки мадафм бидак фақат як чӣ ки ма баксёр шавам орзум буд ҳами ҷангу хулигани бисёр ба тарафи мада ҳар рӯз машқ мусобиқа мерафтем как нада мухлиси муҳаммад хоҷа яқуб шавқати раҳим овора дида ҳасад мебурдам бидам беҳтарин волидайнам розӣ бидан мекардам дастгирим машод бидам ҳаракат мекардам фақат пешравӣ бародарое ки дабарам роз қанат бидан то ҳозира ҳаст гап нест раҳмат шумодам баъди иқа орзуву иқа ҳаракати маш ма ғариб шидам боиҷа сар шид ҳамаш ҳаррӯз кор баъди кор гар мекардем танара мехом чемпион шавам қонеъ гардонам ҳамара баъди 3 моҳи ғариб биданам бромадам бой задам гирифтем пои сайхедо минатдор неке набудак и бои ҳақиқӣ и просто шоу буд набуд миравои ринг неке дилмонда набудам мекардам ҳаракат ки фахри волидайни бародарон бошам фақат баъди чанд қабах ма шидам оиладор соҳиби тифл шидам ки номаш алиҷон оилама мегуфт ҳаракат ки дастгирӣ мекунам набуд шароите ки ма хидма миравои дамонам аки орзуи ягонам ба дили пура ялам алиҷон меша фахри ҳамама устоди бачам иншоалло чемпион меша мебардора парчама орзу ягонаи падара амалӣ мекунадама ман ноумед намешам худо қувват монтия касе нарасид ба орзуш интизор шавумия зиндагӣ пасти баландӣ дорад талху ширин ҳоли ҳамашай пешай беҳтаринои беҳтарин ҳар одам дора да дилаш ҳавас сабр ки мешава нати орзу та ба каста наша фарзандат меша орзу та ҳавода насл мерос дори мерос хӯрда монаш тақсимаш нака мақсади гапи ма каспам дора давомдиҳанда нияти поқати боши меша ҳамаш бародар ма боксёри чемпионам фақат орзуҳом фарзандим иҷро мекуна орзуера нашидамо